салом ба ҳама акаву хоҳарон, акаву додарон. ба фирам ягон душворӣ надорад. Ҳамун зангулачаро зер кунед, подписатсия кунед, лайк монед, ягон комментария нависед. худо нигаҳбонтон. рости гап яхело бачаҳо мегӯянд чӣ ба мошин бозор намерай? ма сайр сайёҳат гаштана беяд нағз мебинем, тамошо барои ҳамун май касба интихоб кам. ҳамин тамошо, сайр гашта нағз мебинем. барои ҳамун сайёҳат, сайр сайёҳат. теҷе канали мо да обуна шавед. стадиони Калон. мо дар центри шаҳри Душанбе дар даруни стадиони Калон истодагием. мумкин набуд аст дар омаданашоне ки хай мо хоҳиш кардем, илтимос кардем, майли бдуре. анаи стадиони калонтарини шаҳри Душанбе. айрӯи шунидагимон солҳои 1990 Спартак Москва якум ҷо меистод дар даври советӣ. вақте соли 1990 дар ҳамин стадиони Фрунзе бо командаи Помир Душанбе бозӣ меоянд, командаи Помир Душанбе ғалаба мекунад, 5-1 шикаст метаҳад Спартак Москвара дар ана ҳамин стадиони Фрунзе. стадиони Фрунзе била. стадиони Фрунзе. медава дарун ҳамаш варзишгоҳҳо будастанд. расул боқиев анаи дарунда бачаҳо машқ кардестанд ки як мерем. ҳаваи шербачаҳо машқ кардестанд. канали мо сайёҳат теҷе. обуна шуданро фаромӯш накунед. мола дар стадиони Фрунзе қарор дорем. аю пушти мо стадиони калонтарин шаҳри Душанбе Фрунзе. айнаинаш барои репетитсия машқ кардани бачаҳо стадиони хурдтаракай мо омадем камтар сёнка мекунем. канали мо сайёҳат теҷеро дастгирӣ кунед, обуна шавед, лайк монед, ягон комментарияу дархост дошта бошед, марҳамат нависед. мо ҳатман ҷойҳои дар кори шуморо ба навор гирифта мемонем. Gol, молодец.
барои футбол тайёрӣ дистанд, тана гарм кесанд. ана иҷа ҷои баскетболбозӣ будааст. Ҳама порядка қоидави баскетбол мешавад инҷода. тарафи центр бо вообще зури зур айда. Ҳама порядка, ҳама адаб интизомаш вообще. ҳами барбар ҳамаш залҳои спортӣ, теннис, баскетбол, футбол, стадионо, ҳама чизо ҳаст айда бигем. мо назди зоопарк да омадем. Зоопарк. мо дар назди зоопаркем. мо зоопарка дарунша тамоми ҳайвонотро сиёнка карда мондагием дар канал. мо гаҳбони ҳамаатон бошад, бо канали сайру саёҳат теҷе бошед. ба фикрам ягон душворӣ надорад. ҳамон зангулачаро зер кунед, лайк монед, дар комментария ягон дархост дошта бошед, нависед. худо хоҳад мо ҷоҳои даркории шуморо ҳатман ба навор гирифта мемонем. худо нигаҳбони ҳамаатон.